сандуқчаи зулбиё. силсила филми тасвирӣ. филми нуҳум. манижа, ман шаби гузашта дар ҳамин ҷо нишаста будам. ман ҳам будам. ману Вафодор дар ҳамин харак нишаста дар бораи торикӣ хеле суҳбат кардем. Шабона, натарсидӣ? аввал камтар тарсидем, лекин баъд бобоямро даъват кардем. аввал аз чӣ тарсидӣ? аввал ҳамашро аз аввалаш нақл кун бежан. бигзор, манижа ҳам донад. дуруст гуфтӣ Вафодор. воқеа ин тавр шуд. офтоб ғуруб кард. ин садои чист? Вафодор, ту бо кӣ гап задӣ? гӯш кун бежан. ин садои чист? мабодо дӯст бошад, яке гург бошад. натарс Вафодор, ин бум аст. инаш чӣ бошад? аз афташ ду сито рафтид. ба бежан хабар додан лозим ки омада гирад. чӣ гап Вафодор? барои чӣ ҷиғ задӣ? бежан, зуд берун баро, ситораҳо афтидан. қоил кардӣ Вафодор. манижа нафаҳмад ки хуб механдад. инҳо ситора не, чашмони ҳамон буманд. ман гумон кардам ки Вафодор, ту аз торикӣ метарсӣ? агар тарсӣ, ба роҳрави хона даромада хоб кун. чиҳо мегӯӣ? ман аз торикӣ тамоман наметарсам. ана гӯш кун. натарсӣ? офарин ба ту Вафодор. хоби хуш. бежан, ба ҳавли саги бегона даромад. ётавба, саг буд, хурус шуд. бежан, аҷинаро дидам, маро масхара мекунад. натарс Вафодор, ин ман будам. ангуштонамро бозӣ доронда сагу хурус сохтам. эмоне бежан, пагоҳ ба манижа нагӯй ки механдад. тарсончак мегӯяд. бежан, агар хобат набарад, берун баро кӯча меравем. шабона, танҳо ба кӯча баромадани бачаҳо хуб нест Вафодор. барои чӣ? ана ман ҳам хурд ҳастам. дирӯз 3 моҳа шудам, лекин шабона ба куҷо хоҳам меравам. ту ҳам дур нарав Вафодор. бобоям мегӯянд ки шумо бачаҳо хуб тарсончакед. гапи ёфтагиатон бобоям мегӯяд ки, момоям мегӯяд ки, падарам мегӯяд ки, модарам. ту кистӣ? ту чистӣ? ана дидӣ, торикӣ сиру асрори бисёр дорад. мо бояд аввал аз ин асрор огоҳ шуда, баъд худамонро таъриф кунем. намедонам. аз афташ нагӯ. беҳтараш аз бобоям мепурсем. хуб, чӣ гап шуд? кани гӯшам ба шумо пурсед. бежан, ту аввал пурс ки дар тори сари мо чӣ парпар зада рафт? ин чӣ буд ки дар болои сари мо парпар зад? ин куршапарак буд. муши парон. вай магазҳои барафшании чароғ наздик омадаро дошта мехӯрад. ана бинед. магар муш ҳам мепарад? ин муш нест, як ҷондори парранда аст. баъзе ҷонварон, масалан бум, муши парон ё сагҳои дайду, морҳо, каждуму ғундаю тортанако шабона намехобанд, ба шикор мебароянд. шабона чашмонашон хуб мебинад, рӯзона не. масалан бум шабгард аст, мору мушҳоро шикор мекунад. мор магар шабона хоб намекунад? баъзе морҳо рӯзгарданд, баъзеашон шабгард.
ана барои ҳамин шабона ба ҳар ҷо рафтану дар кӯчаю хиёбон бозӣ карда гаштани бачаҳо хуб нест. ҳар ҳодиса шуданаш мумкин. мабодо мор газад, мабодо саги дай дуда рафтад, мабодо ғунда зар занад. ҳа, акнун фаҳмидӣ вафодор? ман ку фаҳмидам. худат чӣ? албатта ман ҳам фаҳмидам. бобоҷон, барои чӣ ҳаво торик мешавад? на худ надонӣ. барои он ки офтоб нест, ғуруб кардааст. аслан торикӣ чизи хуб аст. шаб барои хобидану дам гирифтан аст. мо бояд ҳар шаб 8-10 соат хоб кунем, то пагоҳӣ бардаму бақувват бедор шавем. ҳар ки шабона хоб накард, рӯзона хоболуду гаранг шуда мегардад. шабона осмонро тамошо кардан чӣ қадар хуб аст. албатта осмони пурситораро тамошо кардан лаззат дорад, асаб ороб мешавад. шаб мағал надорад, пурсаду нест, хомӯшу пурсукут аст. ҳаво шабона тоза мешавад. ягон соат пеш аз хоб дар ҳавои тозаи шаб нишастан бисёр фоида дорад. хоби кас бароҳат мешавад. аз торикӣ натарсед. одам доною зираку ҳушёр бошад ва дар бораи шабу торикӣ бисёр хонаду бисёр донад, ҷасуру нотарс ба воя мерасад. бобоҷон, мо ҳамин китобҳоро ёфта мехонему бо тарсу ҷасур мешавем. ман ба шумо барои ёфтани ин китобҳо ёрӣ мерасонам. ташаккур бобоҷон. ташаккур. бобоҷон, агар шумо розӣ бошед, имшаб дар берун дар ҳамин кат хоб мекунем? чаро не? ҳозир курпаву курпача мебарорем. рафтем бежанҷон. шумо хоб кунед бежан, ман ҳавлиро посбонӣ мекунам. шуморо ҳам бачаҳо посбонӣ мекунам. аз шаб натарсед. хоби хуш тамошобинони азиз.